салом духтарам, салом очаш. Ассалом. ассалом дада. боз ягом чӣ тайёр накардӣ? Баъд аз ним соат тайёр мешавад. чӣ хел тайёр кардасӣ? ҳеҷ чиз нест. ба ҷои он ки хӯрокро сари вақт тайёр кунӣ, қатъи духтарат 24 соат телевизор бояд тамошо кунӣ. Кӯдака на раст? Чӣ ҷанҷол кардастӣ? фақат дар хона аҳвол ҳамин аст. Девонагарӣ накун. хомӯш. дар зиндагӣ пурсабр бош. бурд хоҳӣ кард. ман шуморо дӯст медорам. ҷанҷол накунед. дар тарбияи фарзандат эҳтиёт кун, зеро ҳар оила намуна аст барои фарзандон. Ту ҷони очаш. фарзандро дар хона тарбия мекунанд.